Барномаи хабарии радиои Озодӣ тақдиматон ва ман Шалои Гулхоҷа аз студияи марказӣ ҳамроҳи шумо. Мавзӯи барномаи имрӯз 11 январ аз ин қарор аст. Ҳанӯз аз марги ҳамсару фарзандонаш хабар надорад. Шӯҳрат Улфатов ба ҳуш омад, аммо то ба ҳол бо ёрии дастгоҳ нафас мекашад. Фурӯшандагон андоз намесупоранд, вале назорати онҳо аз ҳисоби муштариён мешавад. Дар нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхт дастгоҳи ҳисобкуниро насб кардаанд. Барои мо беҳтар аст, ки 10 дирам арзон шавад. Ва талоши ҷустуҷӯи қотили падар ба дарди сар табдил ёфт. Бадриддин Сафаралиев боварӣ дорад, ки падарашро аъзоёни фронти халқӣ куштаанд. Раиси ҳукумати ноҳияи Ҳисор файро кард падарма. Вақте падарам рафт, дигар барнагашт. Шӯҳрат Улфатов, муҳоҷири тоҷике, ки 11 рӯзи пеш аз зери харобаҳои хонаи фурӯ рафта дар Магнитогорски Русия зинда берун оварда шуд, ба ҳуш омадааст. Ӯ то кунун дар ҳолати беҳушии сунъӣ нигаҳ дошта мешуд. Шӯҳрат Улфатов дар суҳбати кӯтоҳе, ки доштааст, аз сарнавишти ҳамсару фарзандонаш пурсидааст. Дар ин бора тағои ӯ ба Радиои Озодӣ чунин гуфт. Вай гап заду пурсид аз фарзандош, ки зану фарзанди ман чӣ хел биромаданд, чӣ хел саломатии фарзандои ман чӣ хел аст. Дар ҷавоб консули генералӣ гуфт, ки ман фикр кардам, ки дар ин вақт ин гап бировардан дар кор нест. Ва вай ба Шӯҳратҷон гуфт, ки саломатӣ ҳамаш нағз аст, зану фарзанд хуб ҳастанд, хести баъд мебинӣ вай. Субҳи 31 декабр бар асари таркиши гази табиӣ ва фурӯрезии манзили 10-табақа дар Магнитогорск 39 нафар ва аз ҷумла ҳамсари Улфатов Раҷабмо Исоева ва се фарзанди онҳо ҷон бохтанд. Падари хонавода дар шифохонаи вилояти Челябински Русия муолиҷа мегирад ва ҳанӯз дар бораи марги аҳли оилааш хабар надорад. Ҷасадҳои онҳо 7 январ дар ноҳияи Кӯшониён дафн шудаанд. Чанд рӯзи ахир Аврупои Ғарбӣ шоҳиди барфрезии шадид шудааст, аз ҷумла дар ҷумҳурии Бавария. Бинобар боридани барфи зиёд мақомот маҷбур шуданд, ки вазъи фавқулода эълон кунанд. Ҳарчанд чунин ҳаворо кӯдакон ба хотири яхмолакбозӣ дӯст медоранд, вале барфрезии беш аз меъёр кору зиндагиро дар шаҳрҳои ин кишвар ба ҳам задааст. Мактабҳо баста шуданд, роҳҳои оҳану мошингард комилан зери қабати ғафси барф мондаанд. Мақомоти маҳаллӣ ба танҳоӣ аз ӯҳдаи тоза кардани барф набаромада, низомиёнро барои кӯмак даъват карданд. Сокинон мегӯянд, солҳои охир шоҳиди чунин барфрезии ғайримуқаррарӣ нашуда буданд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар Тоҷикистон ба махзани ягонаи электронӣ пайваста зери зарабин қарор гирифтанд. Кумитаи андоз мегӯяд, ки ин тарҳро ба хотири пешгирии фирори бизнеси нафту газ аз пардохти андоз пиёда мекунад. Тоҷирони маводи сӯхт эътироф мекунанд, ки насби таҷҳизоти идораи андоз ба онҳо харҷи иловагии молиро ба вуҷуд хоҳад овард. Дар айни замон ҳеҷ пинҳон намедоранд, ки дар ниҳояти амр он аз кисаи муштарӣ хоҳад буд. Мирзонаби Холиқзод дар ин бора маълумот медиҳад. Махзани ягонаи маълумоти фурӯши маводи сӯхти Кумитаи андози Тоҷикистон, ки ба таври электронӣ компютерӣ пеш бурда мешавад, аллакай ба кор шурӯъ кардааст. Ба таври Кумитаи андози Тоҷикистон ба мо хабар дод, аз 1441 адад нуқтаи фурӯши маводи сӯхти Тоҷикистон 455 адади он аллакай ба кор шурӯъ карданд ва ҳар литр маводи сӯхте, ки ба фурӯш дода мешавад, он маълумот ба таври автоматикӣ ва мустақиман ба Кумитаи андоз мерасад. Ин иқдом аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон гирифта шудааст ва Кумитаи андози Тоҷикистон ҳамроҳ бо ширкати Фарозпардохт ин корро анҷом дода истодаанд. Тавре намояндагони Кумитаи андози Тоҷикистон дар суҳбати ҳузурӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ин ба хотири шаффофияти фаъолияти нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхт дар Тоҷикистон мебошад ва дар сурате ки ҳатто агар 1 литр бензин ба фурӯш гузошта мешавад, натиҷаи ин маълумот мустақиман ба Кумитаи андоз мерасад. Бар асоси як тендере, ки Кумитаи андоз эълон намуд дар соли гузашта, ширкати Фароз Пардохт пирӯз шуд. Тавре ки дар Кумитаи андози Тоҷикистон ба мо хабар доданд, ба хотири он ки Фароз Пардохт ин корҳои зиёди ҳам маблағ ва ҳам фановарие ки анҷом додааст, акнун ба хотири баргардондани ин пардохти худ аз ҳар литр бензин ё маводи сӯхти дигаре, ки сарф мешавад, аз ин ҳисоб 0,8 ё 10 дирам ба ҳисоби Фарозпардохт интиқол дода мешавад. Тавре масъулони нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхт дар суҳбат ба мо гуфтанд, ин 10 дираме ки ба кисаи фарозпардохт равона карда мешавад, ҳатман бар болои нархи аслии маводи сӯхт гузошта мешавад ва ҳатман ин масъала ба кисаи харидорон бештар таъсир мекунад. Барои мо беҳтар аст, ки 10 дирам арзон шавад. Ва ин норозигиҳо низ то дараҷаи чунин ба назар меорад, ки шояд ба кунд сурат гирифтани ҷараёни амалӣ шудани ин махзани ягона таъсири манфӣ расонад. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Теъдоде аз сокинони Тоҷикистон камбуди рӯзгори худро кӯшиш мекунанд бо роҳи гирифтани қарз аз бонкҳо ҳал намоянд, аммо таври таҷриба нишон медиҳад, дар ниҳоят онҳо ба мушкилоти бештар печида, ҳатто ба қавле аз боми сарашон маҳрум мегарданд. Сабабашро Зарангези Наврӯзшо ва Шаҳлои Абдулло пурсуҷӯ карданд. Гуланор Афғонова барои пардохти қарзи навбатиаш омад. Ӯ 1,5 соли пеш аз бонк 10 000 сомонӣ қарз гирифт. Бо орзуҳои зиёд хост тӯи фарзандашро барпо кунад. Ман барои хонадор кардани фарзанди авваламам қарз гирифтагӣ будам, вай кардам. Баъд маблағи қарзӣ гирифта, вай камтар, чӣ мегӯянд, хонаҳомона вай кардем, таъмир кардем. Мегӯяд, бо даромаде ки дорад, бидуни қарз аз бонк наметавонад харҷи рӯзгорро таъмин кунад, вале акнун 40 дарсади даромади буҷаи хонавода ба қарз меравад. Ба гуфтаи ӯ, вақте бемор мешавад, аввал ба фикри қарз меуфтад. Фикр мекунам, ки вақте ки фишори хун баланд мешавад, бисёртар боз зиқ мешавам, ки Худоҷон накунад, ки ман ҳамин қарз дар болои ман қарз, мисол, ман қарзма агар дода натавонам, фарзандои ман баъд дар ин байн чӣ кор мекунанд? Як таҳлили Бюрои қарзӣ ва иттилоотии Тоҷикистон муайян кардааст, ки аксари қарзҳо, мисли қарзи Гуланор, қарзи иҷтимоӣ ва маишӣ ҳастанд. Мардум барои пардохти пули таҳсили мактаб ё донишгоҳи фарзандон, таъмиру таҷҳизонидани хона қарз мегиранд. Последние несколько лет. Бино ба таҳлилҳои оморӣ, беш аз 60 дарсади қарзгирандаҳо онҳое ҳастанд, ки на бештар аз 6000 сомон қарз мегиранд. Гирифтани қарзи умумӣ ё қарз барои рӯзгор нисбат ба дигар намуди қарз ҳоло қулайтар аст. Микрофинансовых и банков Республики Таджикистан. Марҳаборо қарз бехона кард. Хайр, рӯзои вазбина гузаронам, хоҳарҷон. Ай хона бехона шидам, мана инҷа омадам, шитам, квартира пул дода, кӯдако майда дорум. Хай, мехела қарз нағз нест, чи насиб, тақдир, намедонам. Хонаи мо чорта хона дошту, вай ҳавлимон, хай, вай буд. Шавҳари Марҳабо дар муҳоҷират аст ва сарнавишти ояндаи ин хонавода ҳам норӯшан мондааст. Барномаро идома медиҳем. Додгоҳи Ҳисор ба даъвои 13 сокини ин шаҳр алайҳи хонаводаи домулло Абдураҳмон Сафаралиев нуқта гузошт. Собиқ аъзоёни Фронти халқӣ ин хонаводаро дар узвият ба ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ муттаҳам карданд. Ин иттиҳом дар ҳоле садо дод, ки Бадриддин Сафаралиев хостори шурӯи тафтишоти қатли падараш дар 25 соли пеш ва муҷозоти қотилон шуд. Чуну чарои ин мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. Бадриддин Сафаралиев, ки талош дошт қотилони падарашро ба ҷавобгарӣ кашад, қариб буд худаш дар курсии айбдорӣ нишинад. Узви фаъоли Ҳизби Коммунисти Тоҷикистонро ба узвият дар ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ муттаҳам карданд. Аризаро нисбат ба Бадриддин Сафаралиев ва аъзои хонаводаи ӯ собиқ намояндагони Фронти халқӣ навиштаанд. Маҳз ҳамсангарони онҳоро Бадриддин Сафаралиев дар марги падараш гунаҳкор медонад. Бадриддин мегӯяд, он солҳо ба тафтиш касе машғул набуд ва аз ин хотир ҳоло талаб кард, ки барои пайдо намудани қотили падараш тафтишот оғоз шавад. Вақте ки падарум ай хона файро карданша, файро кардан рафт, коргарои Фронти халқӣ буд, раиси ҳукумати ноҳияи Ҳисор файро кард падарма. Вақте падарум рафт, дига барнагашт. Як ҳафта пас, таърихи 7-1-1993 солда, командири Фронти халқӣ дар ҳамин ноҳияи Ҳисор будагӣ омад, гуфт, ки ҷасади падартона 60 000 сомон талаб доранд, 60 000 тие, ҷасади падартона метиҳем. Мо то бегаҳ 60 000 ҷамъ кардем, додемшона, рӯзи ҳаштум мо ҷасада овардем. Пас аз он ки нисбат ба Бадриддин Сафаралиев ариза навиштанд, Ӯро ба шӯъбаи ноҳиявии Вазорати корҳои дохилӣ дар Ҳисор даъват карданд. Шӯъбаи корҳои дохилаи Шарора файро кардмона, дид ки хулоса ки туҳмат ҳай нисбатмон. Баъд шӯъбаи корҳои дохила Шарора коғаз додмона, ки барои туҳмати кардагишон шумо метавонед барои обрӯтон, барои туҳматшон мақомоти суд да муроҷиат кунед, суд ҳалли худша ёва. Ҳукми додгоҳи Ҳисор низ ба манфиати Сафаралиев буд, зеро дар он омадааст, ки ӯ ҳеҷ гоҳ дар ҳайати ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ қарор надошт. Вакили мудофеи Сафаралиев мегӯяд, Абдуғанӣ Абдураҳимов иқрор шудааст, ки ӯ бар муқобили Сафаралиев ариза навиштааст. Зери ин ариза инчунин 12 нафар аз аъзои пешини Фронти халқӣ имзо гузоштаанд. Шоҳидони шахсоне ки дар ариза нисбати Сафаралиев имзо кардагӣ буданд, дар суд ҳамчун шоҳид пурсида шуданд. Онҳо иброз карданд, ки онҳо имзоро танҳо ба хотири Абдураҳимов Абдуғанӣ аризаро нохонда имзо карданд ва оиди нисбати Сафаралиев, ки гӯё ки вай мисол гурӯҳи муҷоҳидин ҳамшарик буданд, онҳо иброз карданд, ки ин туҳмати маҳз аст, зеро ки инҳо дар ин гурӯҳ шомил набуданд. Вакили мудофеъ мегӯяд, Абдуғанӣ Абдураҳимов омода аст, ки аз Сафаралиевҳо бахшиш бипурсад, аммо дар суҳбати телефонӣ Абдураҳимов гуфт, ки дар бораи муҳокимаи додгоҳӣ маълумот надорад ва телефонашро хомӯш кард. Ҳарчанд номи неки хонаводаи Сафаралиевҳо барқарор шудааст, аммо даъвати онҳо ба додгоҳ поён наёфтааст, чунки баррасии парвандаи қатли падари онҳо дар соли 1993 идома дорад. Меравем ба ҷануби Тоҷикистон. Ҳукумати шаҳри Кӯлоб ба соҳибони ошхонаву коргоҳҳое, ки дар гирду атрофи боғи фарҳангӣ фароғатӣ ҷойгир аст, ним моҳ муҳлат доданд, ки биноҳоро тахриб карда заминашонро ба ҳудуди боғ супоранд. Аммо аксари соҳибкорон ҳайрон монданд, ки чӣ тавр бепардохт шудани ҷуброн дуконҳои худро вайрон мекунанд. Тафсилот дар гузориши Рустами Ҷонӣ. Тасмими навсозии шаҳри Кӯлоб даҳҳо тоҷирро бедукон хоҳад кард. Ин боғи марказист ва даҳсолаҳо дар дохили он мағоза ва тарабхонаҳои шахсӣ ҷойгир буданд. 10 январ намояндагони ҳукумат ба соҳибони иншооти атрофи боғ амрнома супориданд, ки бар тибқи он то 15 рӯзи дигар биноҳо холӣ ва валангор шаванд. Гувоҳнома оварданд, 15 рӯз муҳлат. 15 рӯза инҷара гуфт риш кунен, биканем, бибарем. Тоҷирон мегӯянд, ҳоло фақат аз ҳукумат ҳамин як амрнома гирифтанду халос. Масъалаи пардохти ҷуброни зарар ҳанӯз матраҳ нашудааст. Хай мондем ам хел чи номаълум наминҷа нигоҳ кестем ку чӣ мол мегӯянд, чӣ намегӯянд. Дар атрофи боғи фароғатии Кӯлоб то 10 иншоот аст, ки тарабхонаву идораву марказҳои хизматрасониянд. Коргарҳои ин чойхона, ки аз соли 1958 мондааст, нигаронанд, баъди валангор шудани он дигар ҷои кор пайдо нахоҳанд кард. Тарафи ҳамин духтарое ки дар инҷа кор мекунанд, ҳамамон беваем илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, ки ҳамин истилоҳи моро чапа накунанд, монанд мо кор кунем, ҳамин кӯдакомо нон биёванд, пӯшок биёванд, бупӯшанд, бихӯранд. Дар ҳукумати шаҳри Кӯлоб ба Радиои Озодӣ гуфтанд, боғи марказӣ васеъ хоҳад шуд ва ҳар бинои хусусие, ки бар тибқи лоиҳаи бозсозӣ дар марзи боғ мемонад, тахриб мешавад. Чунин як амрномаи тахрибро аз ҳукумат соҳибони дуконҳои бозори Саховат низ гирифтаанд. Ҳамин бозори мо ҷамъияти матлуботро нигоҳ мекунад, ҷамъият худаш бояд пешаи оман ягон намояндаи бозорам мегирифтанд, ҳамроҳиам қадим мисол фур мегаштанд, моро огоҳ мекунанд. Раис ҳам мисол меоварданд қачон. Фақат ду кас омадан, ҳамин имзо кунед ҳамин ҷое, ки хай шумо 2 рӯз пас ҳаминҷа 10 рӯз пас мехезед ҳаминҷо. Соҳибкорон мегӯянд, зиёда аз 50 соҳибкор дар дуконҳои назди бозор кор мекунанд ва 400 нафар аз ин ҷо ризқи худро меёбад. Магазино шумо аз ин ҷо мехезад, гуфта мехезонем, ба мо не ҷо битан. Маблағе ки мо расход кардагием дар ин магазино зиёдаи 20 ҳазор доллар расход шудагиай. Бисёри мо айбанд қарздор ҳастем. Мо чӣ кор кунем иро? Ҳам тоҷирони назди боғи фароғатии шаҳри Кӯлоб, ҳам бозори Саховат дар ҷои серодами шаҳр дукон доранд. Аз ҷойҳои худ маҳрум шудан барои баъзе аз онҳо хатми тиҷораташон аст, ки ҷуброн намешавад. То поёни барномаи имрӯз чанд сонияи дигар мондааст. Бароятон хотиррасон мекунам, ки навору гузоришҳои рӯз ва ҷолибро метавонед дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб тамошо кунед. Хабарҳо дар сомонаи Радиои Озодӣ www.ozodi.org дастрасанд. Ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ мо саҳифа дорем. Фардо субҳи барвақт тамошои навиди бомдодӣ ёдатон наравад. То мулоқоти баъдӣ, Худо нигаҳдор.